парчами давлатӣ барои мо тоҷикон нишонаи бақои миллат, давлату ватан, ваҳдати миллӣ, ҳуввияти миллӣ ва беҳтарин василаи тарбияи насли наврасу ҷавонон дар рӯҳияи ифтихори миллӣ ва ҳифзи арзишҳои волои таърихиву фарҳангии халқамон мебошад. рамзҳои давлатдорӣ ки парчам яке аз муҳимтарини онҳо ба шумор меравад, дар баробари нишони миллӣ, суруди миллӣ, таҷассумгари ормонҳои деринаи миллат ва ифодаи мавҷудияти давлати соҳибистиқлол аст. парчам рамзи озодӣ ва истиқлоли давлати миллӣ буда, ҳар як миллат ба он ҳамчун нишонаи давлатдорӣ ва арзиши муқаддаси миллӣ арз мегузорад. тоҷикистон пас аз соҳибистиқлол гардидан рамзҳои давлатдории худро қабул намуд ва ба ҷомеаи ҷаҳон бо унсурҳои хоси давлатдории миллӣ муаррифӣ гардид. рамзҳои сиёсӣ орзуву ормонҳои миллатро ифода карда, давлатро дар арсаи байналмилалӣ шинос мекунанд. рамзҳои истиқлоли давлатии тоҷикистон арзишҳои олӣ ва муқаддасоте мебошанд, ки таъриху тамаддуни чандин асраи миллати тоҷикро таҷассум менамоянд. парчами давлатӣ дар байни нишонаҳои дигари давлатӣ мақоми махсус дошта, ҳамчун рамзи давлатӣ метавонад ҷузъҳои муайяни нишони миллиро дар бар гирад. парчамҳо ҳанӯз аз давраҳои қадим барои муттаҳид намудани мардумон, барои муттаҳид намудани ҷомеа дар атрофи як ақида, барои муттаҳид намудани шаҳрвандон аз рӯи ақидаҳо, аз рӯи идеяшон хизмат мекард. ҳанӯз аз давраҳои қадим таърихи байналмилалӣ яке аз қадимтарин парчамҳо рабт доранд ба таърихи миллати мо, махсусан ҳамун дирафши ковиёнӣ, ки фирдавсии бузургвор қиссаи инро дар шоҳнома қайд кардааст ва муҳим будани парчамро дар инҷа зикр кардааст. дар ҳама давру замон парчамдорӣ чун нишонаи истиқлолхоҳӣ, озодӣ ва мубориза маънидод шудааст. рисолати парчамдорӣ пуршараф буда, миллатҳое соҳиби парчам мешаванд, ки тавонистаанд дар шебу фарози таърих аз ҳуввият ва ягонагии худ дифоъ намоянд ва онро дар парчами худ инъикос кунанд. таърихи парчамдории тоҷикон ба таърихи дури миллат марбут аст. он дар дарозои таърих гоҳо бо мафҳумҳои дирафши коваёнӣ, гоҳо ливо, гоҳи дигар бо номҳои алам ва байрақ зикр мешудааст ва дар ҳар ифодаи зоҳирӣ моҳияти ифтихорӣ, рамзи давлатдорӣ, истиқлолхоҳӣ ва пирӯзиро доштааст. парчами даврони соҳибистиқлолии тоҷикистон бо дар назар доштани ормонҳои миллӣ ва мутобиқ ба моҳияти парчамҳои дар тӯли асрҳо мавҷудаи миллат ва давлатдории мустақили миллии тоҷикон оро дода шудааст. парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон рамзи истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. тоҷикистон баъди ба даст овардани истиқлоли давлатӣ, ки ба марҳилаи нави рушди устувор ворид гардид, зарурати қабули парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба вуҷуд омад. зеро баъди ба даст овардани истиқлоли давлатӣ ба таври пурра сиёсати давлатӣ тағйир ёфт ва дар ин замина зарурати таҳияи рамзҳои давлатӣ ба миён омаданд. дар ин замина дар иҷлосияи 16 шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон қабул гардид, ки ин яке аз асосҳои мӯътамад барои ҳамдастӣ, ягонагии халқи тоҷик барои расидан ба сулҳу субот хизмати босазона буд. ҳар як давлати миллӣ дорои парчами худ мебошад, ки инъикоскунандаи орзуву ормони халқ маҳсуб меёбад. парчами ҷумҳурии тоҷикистон 24 ноябри соли 1992 қабул карда шудааст. вазъи ҳуқуқӣ, тартиби омодасозӣ, андоза ва корбурди расмии парчамро қонуни ҷумҳурии тоҷикистон таҳти рақами 254 аз 12 майи соли 2007 дар бораи рамзҳои давлатии ҷумҳурии тоҷикистон муқаррар мекунад.
парчами давлатӣ 24 ноябри соли 1992 дар иҷлосаи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардида рамзи давлатдорӣ, соҳибихтиёрӣ ва муқадассоти миллӣ ба шумор меравад. Парчами давлатӣ яке аз нишонҳои давлатӣ ба шумор рафта, дар асоси Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рамзҳои давлатӣ моҳи майи соли 2007 мавриди танзим қарор дода шуда, боби дуюми қонуни мазкур муносибатҳои тартиби истифода барои тартиби ҳифз намудани парчами давлатиро мавриди танзим қарор додааст. Дар қонуни мазкур аслан истифодабарии парчам дар мақомотҳои давлатӣ, дар биноҳои мақомоти давлатӣ истифодабарии ҳатмии онро муқаррар кардааст. эҳтироми парчам ва дигар рамзҳои давлатӣ ин яке аз вазифаҳои муҳим ба ҳисоб меравад. вобаста ба ин дар қонунгузории мамлакат барои риоя накардани ин уҳдадорӣ ҷавобгарӣ муқаррар гардидааст. Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои муносибати беэҳтиромона намудан нисбат ба рамзҳои давлатӣ ҷавобгарӣ муқаррар намудааст. аз ҷумла дар моддаи 342 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои таҳқири рамзҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавобгарии ҷиноятӣ мустаҳкам гардидааст. аз ин лиҳоз тамоми шаҳрвандонро зарур аст ки ҳамеша дар раванди фаъолияти ҳаётӣ, дар раванди фаъолияти хоҷагидорию дигар ҳама вақт бояд ба рамзҳои давлатӣ муносибати эҳтиромона зоҳир намуда, ин муқаддасоти давлатиро ҳамеша гиромӣ нигоҳ доранд. ранги сурх рамзи муборизаву ҷонисории халқ барои озодӣ ва истиқлол, ранги сафед нишони бахту саодат, умеду орзу ва ранги сабз нишонаи сарсабзиву шукуфоӣ ва сарбаландиву хуррамӣ ва абадият мебошад. дар байни парчам тасвири тоҷ ва 7 ахтар ҷой гирифтааст ки он ишора ба решаҳои таърихии давлатдории тоҷикон мебошад. маъмулан дар парчам орзуву ормони халқ бо роҳи рангҳо ё дигар тасвирҳо нишон дода мешавад. таҷрибаи давлатҳои муосир нишон медиҳад ки рамзҳо ва ё дигар реквизитҳои дар парчами давлатӣ инъикос гардида шаҳодати мавқеи ҷуғрофӣ, таърихи бою пурғановат ва ё дигар ҳолатҳо ба ҳисоб мераванд ва дар ин замина низ рангҳои парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон инъикоскунандаи орзуву ормони халқи тоҷик ва ҳадафу мароми мамлакат ба ҳисоб меравад. аз ҷумла ранги сафед дар баробари доштани маънои бахту иқболи сафед маънои сиёсати сулҳҷӯёнаро пеша намудани ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ки дар ин замина моддаи 11 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон мустаҳкам менамояд ки ҷумҳурии Тоҷикистон сиёсати сулҳҷӯёнаро ба амал татбиқ намуда соҳибихтиёрӣ ва истиқлолияти дигар давлатҳои ҷаҳонро эҳтиром мегузорад. иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар давлатдории навини тоҷикон нақши калидӣ дошта, ҳалли фаврии масоили мавҷударо ба миён гузошт ки яке аз муҳимтарини онҳо тасдиқи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мувофиқ ба давлатдории мустақили миллӣ ва ормонҳои ҳазорсолаи миллат мебошад. дар он сароғози таҳаввули бунёдӣ дар зиндагии иҷтимоӣ ва низоми идории кишвар гузошта шуда, бо тасдиқ ва пешниҳоди парчами давлат чун муқаддасоти миллӣ, роҳбарияти кишвар оид ба нияти неки зери он муттаҳид кардани тамоми қишрҳои ҷомеа ва ба шоҳроҳи тамаддун ворид намудани Тоҷикистони тозаи истиқлол онро қабул намуд. қобили зикр аст ки парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 24 ноябри соли 1992 дар иҷлосияи 16-уми сарнавиштсози шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар қасри арбоби хуҷанди бостонӣ баргузор гардид, дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тасдиқи низомномаи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардид ва бо ҳамин дар таърихи парчамдории тоҷикон саҳифаи нав оғоз ёфт. яке аз масъалаҳои
актуалӣ дар рӯзномаи ҷаласа ин қабули парчам буд. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки ходимони давлатӣ ва аҳли зиёи ҳамонвақта дарк мекарданд ки бо қабули парчам мо метавонем ки ба баъзе аз муваффақиятҳо ноил гардем, хусусан шаҳрвандони давлатро дар зери ин парчам ҷамъ намуда ба сулҳ, ба пешрафт даст ёбем. бо истифода аз ташаббуси қонунгузории хеш, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рамзҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро ба Маҷлиси олӣ пешниҳод намуд, ки он 12 майи соли 2007 қабул гардид. дар он тартиби афрохтани парчам ва ҷойгиркунии тасвири он пешбинӣ гардидааст. дар ин қонун ифтихори миллии ҳар як шаҳрванди кишвар будани парчами давлатӣ эътироф гардидааст. дар самти ҳифзи парчам, дар самти эҳтиром ба парчам, дар самти арҷ гузоштан ба парчами давлатӣ мо як қатор қонунҳо дорем дар ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷумла қонуни махсус гардонидашуда дар бораи рамзҳои давлатӣ. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рамзҳои давлатӣ муқаррар менамояд, ки парчами давлатӣ бояд чӣ гуна масалан истифода бурда шавад, дар куҷо истифода бурда шавад ва ба кадом мақсадҳо истифода бурда шавад ва барои беэҳтиромӣ нисбати арзишҳои миллӣ ба монанди парчам нишон дар қонунҳои амалкунанда, аз он ҷумла кодекси ҳуқуқ вайронкунӣ маъмурӣ моддаи 483 барои беэҳтиромӣ нисбати парчам ва нодуруст истифода бурдани парчам ҷазоҳои маъмурӣ пешбинӣ шудааст. эътироф гардидани парчами миллӣ ҳамчун рамзи давлатдорӣ ва муқаддасоти миллӣ, рамзи ватандорӣ ва самимона дӯст доштани ватани маҳбуб, арҷгузорӣ ба арзишҳои миллӣ ва муқаддас донистани ҳар қатра хоку оби он ба шумор меравад. меҳру муҳаббат ба ватан эҳсоси олии ватандорӣ аст, ки аз он эҳсоси гуворотар мавҷуд нест. парчами моро дигар давлатҳо бо ҳамин серанги тоҷдори нурафшон мешиносанд ва мо тавонистем ки бо ҳамин парчам Тоҷикистони азизи хешро дар мобайни дигар давлатҳо муаррифӣ намоем. имрӯз мо ҷавонон вазифа дорем ки зери сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон якдилу якҷон муттаҳид гардида ба ормонҳои миллии ниёгони хеш содиқ монда эътибори парчами давлатии худро дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам баланд бардорем. парчами парафшон ифодаи ободии ватан, нангу номи ҳар як шаҳрванд, баёнгари истиқлоли мамлакат, таҷассумгари обрӯ ва нуфузи миллат дар миқёси байналмилалӣ, инъикоскунандаи ормонҳои миллӣ, фарҳангу тамаддун, азму иродаи устувори мардум, пайвандгари дирӯзу имрӯз, қутбнамои фардои нек ва ҳидоятгари иттиҳоду ҳамбастагии мардуми кишвар ба шумор меравад. маҳз ҳамин арзишҳо дар мазмуну муҳтавои рамзии парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дарҷ ёфта аввалин маротиба дар таърихи навини он пайванди миллатро бо таърихи кӯҳани худ ифода менамояд. парчами миллии тоҷикон таърихи бою ғании чандин ҳазорсоларо дар худ бо рамзи шери паррони ниёкони орёӣ ва тоҷи заррини исмоили сомонӣ таҷассум намуда миллатро бо решаи орёи асли худ мепайвандад, ки яке аз аввалин сулолаҳои олам буда оини давлатдорӣ ва парчамдориро дар ҷаҳон ҷорӣ кардаанд. парчами миллӣ нерӯи сафарбар намудан ва муттаҳид карданро дорад, ки ин тавоноиро мо дар достонҳои шоҳномаи Ҳаким Фирдавсӣ ҳангоми лашкаркашиву лашкардории ниёгон ва дар даврони соҳибистиқлолӣ ҳангоми баргузор намудани ҷашнҳои бузурги милливу давлатӣ ва пирӯзии варзишгарон мушоҳида мекунем. воқеан парчами давлатӣ ин рамзи муттаҳидкунандаи миллат ба ҳисоб меравад. парчами давлатӣ ин як матои оддӣ набуда, балки дар зери он муваффақият, пешрафт ва гулгулшуфоии мамлакати азизи мо нуҳуфта аст. вақте мо назар меафканем
дар куҷое ки пешравӣ ҳаст, дар куҷое ки як дар соҳаи илм аст, техника аст, технология аст, як шаҳрванди Тоҷикистон ба ягон муваффақият ноил мегардад, парчам барафрохта мешавад. ва аз ҳамин хотир метавон гуфт ки парчам ин рамзи муваффақиятҳо низ ба ҳисоб меравад. бояд зикр намоем ки парчами давлатӣ илҳомбахш ва бедоркунандаи ҳуввияти миллии тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Парчам ин рамзи ғалаба низ мебошад. тарбияи насли наврас ва ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ яке аз унсурҳои муҳими консепсияи миллии тарбия ба шумор меравад. эҳтиром ба парчам нишонаи волои ватандорӣ ва ифтихори миллӣ мебошад. хушбахтона имрӯзҳо ҷавонон эҳтирому арҷгузорӣ ба парчамро ба анъанаи доимии худ табдил дода, ҳангоми ҷашнҳои давлатӣ, пирӯзӣ дар мусобиқаҳои варзишӣ ва дигар намудҳои озмуну олимпиадаҳои дохилӣ, минтақавӣ ва байналмилалӣ онро бо ифтихор парафшон мекунанд. ин амали онҳо ифодагари ватандӯстиву меҳанпарварӣ ва ифтихори баланд аз ҳуввияти миллӣ мебошад. парчам барои миллати кӯҳантамаддуни тоҷик яке аз муқаддасоти миллӣ ва рамзи давлатдории мустақили тоҷикон маҳсуб мешавад. миллати тоҷик аз ҷарфнои таърих ҳамеша ба мақоми парчам ва нақши он дар ҳамбастагиву муттаҳидии мардум арҷ мегузошт ва имрӯз ҳам ин анъанаи шоён роиҷ аст ва дар Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон мақоми он устувор гардидааст. ҳамасола дар сатҳи баланд ва шукӯҳмандии хос таҷлил намудани рӯзи парчами давлатии Тоҷикистон нишонаи возеҳи эҳтирому арҷгузории миллати тоҷик ба ин муқаддасоти миллӣ аст. рангҳои парчами миллӣ орзуву омол ва сарнавишти пуробу ранг ва пурпечутоби миллати тоҷикро дар масири таърих таҷассум мекунанд. парчами ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар худ се ранг ҷой додааст, ҳар се рангҳое ки дар парчами давлатӣ ва анамун тоҷ бо анамун ситораҳои зарҳалине ки нақш ёфтааст, ин инъикоскунандаи орзуву омоли мардуми тоҷик дар тӯли ҳазорсолаҳо мебошад. яъне ранги сурхи парчами давлатӣ ин мубориза ва ҷонисоркуниҳои халқ барои ба даст овардани сулҳ, барои мустаҳкам намудани сулҳ, ва ранги сафед ин бахту иқболи сафед, орзуву омоли мардум, ва ба ранги сабз бошад анамун саъю кӯшиши мардуми тоҷик барои сарсабз хурам нигаҳ доштани давлати азиз мебошад. бо ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ анамин рамзҳо ба монанди парчам, нишон суруди миллӣ ва дигар арзишҳои миллӣ барқарор карда шуд. лаҳзаҳои пурэҳсосе аз ҷониби пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба дидаву рӯи худ молидани парчам дар зеҳни ҳар як бинанда ҳисси муҳаббат ба ватану ватандориро бедор мекунад ва ҳамзамон водор менамояд ки ин анъанаи шоёнро ҳамчун пайравони асили пешвои муаззами миллат, президенти маҳбуби кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон идома диҳем, зеро ин барҷастатарин шеваи арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ мебошад. яке аз вазифаҳои асосии инсон ва шаҳрванд ин эҳтиром гузоштан ба рамзҳои давлатӣ аз ҷумла парчам ба ҳисоб меравад. дар робита ба ин дар муқаддимаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рамзҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон қайд гардидааст ки эҳтироми волои парчам, нишон, суруди миллӣ аз ҷумла аз ёд донистани суруди миллӣ яке аз вазифаҳои шаҳрванд ба ҳисоб мераванд. муносибати эҳтиромона намудан ба рамзҳои давлатӣ аз ҳисси баланди ватандӯстӣ, худшиносӣ ва худогоҳии шаҳрвандон дарак медиҳад. солҳои охир дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо ташаббуси бевоситаи хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, бунёд ва ба истифода додани манораҳои парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ шуда истодаанд ки ин амал аз як тараф
нишони эҳтиром ба ин муқаддасоти миллӣ ба ҳисоб рафта, аз тарафи дигар ба боло рафтани ҳисси ватандӯстии шаҳрвандон мусоидат менамояд. тасвир ёфтани тоҷ ва 7 ахтар дар меҳвари парчам аз решаҳои таърихии давлатдории тоҷикон ишорат мекунад. 24 ноябри соли 2009 мардуми кишвар рӯзи парчами давлатиро бо ифтихор аз давлату давлатдорӣ ва ба шукронаи даврони соҳибистиқлоливу соҳибихтиёрӣ бори нахуст ҳамчун ҷашни миллӣ таҷлил намуданд. соли 2011 дар остонаи ҷашни 20-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон шаҳри душанбе парчами давлатӣ дар пояи баландиаш 165 метр барафрохта шуд. минбаъд ин иқдоми наҷибро мардуми кишвар ба роҳбарӣ гирифта дар ҳар маркази воҳиди маъмурии худ парчами давлатии тоҷикистонро бо обод кардани боғу гулгаштҳои зебо бо тарзу намуди беҳтарини меъмориву шаҳрсозӣ бунёд намуда дар он ҷо бо арҷгузорӣ ва эҳтиром ба ин анъанаи ниёгон чорабиниҳои муҳими давлатӣ, тарбиявию фарҳангӣ баргузор намуда лаҳзаҳои нотакрори ҳаёташонро қайд менамоянд. дар ин ҷои муқаддас кӯдакон аввалин дарси сиёсии худро бо дарки эҳтиром ба муқаддасоти миллӣ аз ҷумла парчам меомӯзанд. ин аз муқаддас будани парчам ва мавқеи устувори он дар низоми давлатдории мустақил шаҳодат медиҳад. зимни суханрониҳои худ пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ин бастагӣ изҳор доштанд ки дар замони соҳибистиқлолӣ парафшон гардидани баландтарин парчами давлатӣ дар пойтахти мамлакатамон шаҳри душанбе идомаи суннати қадимаи парчамдории халқамон ба ҳисоб меравад. ҳамасола дар ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи 24 ноябр ҳамчун рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҷашн гирифта мешавад. бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн гирифтани санаи мазкур аз он шаҳодат медиҳад ки халқи тоҷик ба гузаштаи бою пурғановати худ эҳтироми хоса дошта бо азми қавӣ, ҳамдастӣ ва бо умеди фардои дурахшони ватани азизамон ин санаро ҷашн мегиранд. парчами давлатӣ яке аз рамзҳои асосии муқаддасоти миллӣ, муаррификунандаи давлат дар арсаи байналмилалӣ ва рамзи соҳибихтиёрии давлат ба ҳисоб меравад. қомат афрохтан ва парафшонии парчам бар баландтарин поя дар маркази пойтахти азизамон шаҳри душанбе ифтихору ҳуввияти моро аз давлати соҳибистиқлол, аз ҳуввияти миллӣ ва яке аз амтарин кишвари дунё эътироф гардидани тоҷикистон таҳким мебахшад ва ҳамоно водор месозад ки аз ин неъматҳои бебаҳо шукргузорӣ намоем. муттаҳидии худро дар атрофи президенти созандаву бунёдкори худ муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо самимият ва ифтихор нигоҳ дорем ва дар ободиву сарсабзии бештари ватани маҳбуб тоҷикистон дасти созанда дошта бошем. дар шинохти парчами давлатӣ месазад суханҳои ҳикматомӯзи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро сармашқи кору зиндагии худ қарор диҳем ки бисёр самимӣ ва мушкофона таъкид кардаанд. хеле муҳим аст ки дар дили ҳар фард ҳанӯз аз синни кӯдакӣ нангу номуси ватандорӣ ва ифтихори миллӣ, ҳисси бузурги эҳтиромро ба рамзҳои муқаддаси давлат, конститутсия, нишону парчам, суруди миллӣ ва дигар муқаддасоти миллати хеш тарбия намоем. дар фазои паҳновари ҷаҳони муосир ҳамчун самараи сиёсати башардӯстонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон имрӯз ҷомеаи ҷаҳон ба парчами тоҷикистон ҳамчун кишвари ташаббускор дар ҳалли мушкилоти башарӣ менигаранд ва ташаббусҳои созандаву хайрхоҳонаи онро расман дар сатҳи байналмилалӣ бо қадномаҳои махсуси Созмони Милали Муттаҳид татбиқ менамоянд. парафшонии парчами давлатии тоҷикистон дар саҳни бинои Созмони Милали Муттаҳид
созмонҳои бонуфузи минтақавию байналмилалӣ, намояндагиҳои тоҷикистон дар кишварҳои гуногуни дунё аз эътирофи тоҷикистон ҳамчун давлати мустақилу соҳибистиқлол, узви комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳон ва субъекти фаъол дар муносибатҳои байналмилалӣ шаҳодат медиҳад. парчами давлатии тоҷикистон давлату миллати тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ мекунад. мояи ифтихору сарафрозии ҳар як тоҷик аст, ки имрӯз парчами давлатии тоҷикистон ба шарафи пирӯзии варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ баланд бардошта мешавад ва суруди миллии тоҷикистон садо медиҳад. ба таъбири пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳар як фарди кишвар бо эҳтироми парчами давлати худ эҳсоси ватандориву ватандӯстӣ, худшиносиву худогоҳии миллӣ ва фарҳангсозу соҳибтамаддун будани халқи хишро собит мекунад, зеро дар он рӯҳи ниёгони некном, далериву матонат ва орзуву омоли мардуми кӯҳанбунёди мо инъикос шудаанд. маҳз аз ҳамин зовия мардуми шарифи тоҷикистон ҳамасола 24 ноябрро ҳамчун рӯзи парчами давлатӣ якдилона ва дар фазои амну суботи ватани маҳбубамон тоҷикистон бо тантана ва бо ифтихори баланд ҷашн мегиранд. парафшонии парчами давлати соҳибистиқлоли тоҷикистон дар фазои орому осудаи мамлакат раҳнамову роҳкушои ҳар як фард ба сӯи ояндаи неку осуда ва фатҳи қуллаҳои мурод мебошад. ҷилои парчами миллӣ ба ҳисси худшиносӣ ва ҳуввияти миллии ҳар як шахси хештаншиносу ватандӯст вобаста аст. ҷасорат, зиракии сиёсӣ, мавқеъгирии усулӣ ва бедории миллӣ водор менамояд, ки ба хотири оромиву осудагии падару модар ва ватани маҳбуб дар ҳифзи марзу буми аҷдодӣ ва ҷилваи парчами давлатӣ ҳамеша талош намоем. ин аст моҳияти худшиносии миллӣ ва дӯст доштани ватан, модар, Тоҷикистон. парчам рамзи пирӯзӣ ва истиқлол аст. парчамат бодо парафшон, Тоҷикистон, Тоҷикистон гуфтани шоир ҳам ҳамин ғояро тарғиб мекунад, яъне истиқлолу озодият абадӣ бод Тоҷикистон. аз ин дидгоҳ парчам асосан рамзи қудрати давлат аст. ҳифз ва парафшонии он чун нишон аз давлати соҳибистиқлол ва ободу осуда вазифаи муқаддаси ҳар як фарди бонангу ори кишвар мебошад. мо бояд парчами давлатиро мисли аҷдоди худ ҳамчун рамзи ҷовидонаи давлатдории миллӣ ҳифз кунем, рӯҳу ҷони худро бо он пайванд созем ва дар ҳама ҳолат барои ҳимояи манфиатҳои давлату миллати хиш таҳти ин ливои зафар сарҷам бошем. ҳар як фарди худшиносу ватандӯст ва бонангу виқори тоҷик аз партавафшонии парчами миллӣ ифтихор мекунад. ҳар вақте ки парчам дар минбарҳои бонуфузи ҷаҳонӣ зимни суханрониҳо ва ташаббусҳои ҷаҳонии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон парафшон мешавад, он давлату миллати моро муаррифӣ мекунад ва ё ба ифтихори ғолибияти ин ё он варзишгар дар сатҳи байналмилалӣ суруди миллии тоҷикон садо медиҳад ва парчами давлатии Тоҷикистон боло бардошта мешавад, дилхоҳ шахсро ҳисси хушҳоливу фараҳмандӣ фаро мегирад. дар ин асно мисраъҳои ҳувиятбахшу ифтихоромези шоири маҳбуби тоҷик Муҳаммад Ғоиб ғайри чашмдошт замзама мешаванд. дар кафи пешсаф парчам аст, аз матои ҳадаф парчам аст, эътибору шараф парчам аст, халқи моро ба каф парчам аст. як нишони ватан парчам аст, шаъну шони ватан парчам аст, қудрати лашкар аз парчам аст, шавкати кишвар аз парчам аст.